Это обычный кошелек. И он не всегда удобный. А это мобильный кошелек Душанбе Сити. Мобильный кошелек Душанбе Сити. Это легко и просто. Баҳодинҷон, табрик, ман имрӯз зодрӯзатон будааст. Раҳмат, раҳмат. Аноми аҳли магазини беҳтарин шумо табрик мекунем. Шумо коргари анча кӯна. Ҳамба ҳамчун тӯҳфа мо это тар кардги шумо падарки тар кардги. Тӯҳфа ме? Ҳамба я биёред тӯҳфа, биёред тӯҳфа. Ҳозир биёрад. Ман аждад кардам дам тӯҳфа. Э, барои шумо чӣ бо коргарони тӯҳфа мекунем? Рейс, ҳамнашми? Ҳа, навед, навед. Мана ако. Зодрӯз муборак шавад. Раҳмат, раҳмат ако, раҳмат. Ин телевизор, а? Full HD. Зӯр, раҳмат. Хай, имрӯз набошад бегони хона даромада битам зодрӯз ба дастархон кардем. Дастархон кардем шумо? Зиёфат зиёфат мерем. Мерем, мерем. Телевизорро хуш мекунам. Дида, дида. Бале. Малаш, мебитам набошад? Ҳа, мерем шуд. Соати шиш битам. Ҳа, я бо истед бо инҷо. Это гапа гуфтагирам. Ман менташ дигиш биде зодрӯзтон ба як бора. Ва ин ёдтон бошад, 6 моҳ пеш это телевизора витрина афтондагӣ буд, шикастагӣ буд ки оинаш. Эстонандми? Ҳа, ман хеле айдам намедонам. Ҳамба ҳам як бора ҳамин ҳозир гирифта ҳамин қарзdan sof кида. Ҷои қарз мехӯред? Ҳа, ҷои қарз бурдам. Шуд соф шумо? Ҳа. Як бора соф мешид мегӯям, де, наз де. Қазон софда? Соф, ҳа, соф. Подарка де, ку, чӣ мефаҳмед. Раҳмат, хурсанд кардам. Ақл қазон соф шуд. Лекин зиёфат мешудам? Ҳа, зиёфат. Битон, соати 6 бедор. Зиёфат мерем. Гӯшбӯи зирбонед мерем. Рафт тарбия. Раҳмат, майла. Рейс, боф кардид некин айку. Ина айку қарзши ҳамин хел кара нагири айку, наметиҳад, мегардад бо 6 моҳ дигар. Гашки рейсҷон, баъди 3 рӯз деранжини ман де. Ҳамда ман якта холодильник подарка мекунидам. Чӣ ба холодильник? Калонаша сӯзондам. Ҳамин мана як бора соф шуд. Не зана, мон якдам ин телефонта? Яхты, ина бинед зе ёфтам. Зе ёфтӣ ки? Компания номаш Транс Альфа Россия бор меовадааст. Ҳозир роҳ руст бефоида ин гапо. Иҳо мебиёрад. Ҳам предоплата не, биё сони пулша медодед, фаҳмдасидми? Ҳам ина бинед бо зе будааст. Агар рава ягон чизтон шиканад ё гум шавад, пулша медодааст ё ҳамхела хирда медодааст. Ин компания зӯр будасту айнҷам ягон чиз дода фисоним гиром мебрафта бошад я? Чӣ ки? Бувата дода мефисондам де. Вама? Ҳа. Як бор меҳмонӣ ба омда, ҳеҷ неки буравам. 3 сол шуд мо ки зиндагӣ мекунам. Абба, шумо халос мехоҳдагӣ, да? Рава ягон чиз шавад чӣ бува? Одам намеша чӣ? Худат гуфтоси ку ягон чиз шавад агар пулаша метиҳад ё наваша гиром метиҳад худа. Ин дафъа буви нағз мефаромад ми. Беги, дорогая, беги, беги ради папы и мамы. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ако, хуш омадед. Дуруст шуд? Мағозаи Шамсу марҳамат ако. Чӣ хел мебел ако? Ама мебелои Шамсе качественный борош ҳамаш ба сифат гуфта шунда. Ҳамаш сифаташ баланд ако, аз Хитой, аз Дубай, аз Турция мебиёд. Ҳамаш зӯр. Аммо ин нархош чӣ? Ман ба ин чизи качественный ман предлагать кардем. Ин сифаташ нағз бошад. Ман ҳамин махрум шумо ин. Ин чанд пул? Ин 13 000 сомон. Ҳамин комплект ҳамаш. 13 000 сомон? Ҳа. Ин арзон ну? Арзон? Арзон. 13 000 сомон. Сах ду қимматтараш нест не? Қимматтар бошад. Пул жалко не. Пул жалко не, а? Пул жалко не. Ман ин чи ако, ман ин махрум мекунам. Наш чанд пул? Ин 15 000. 15 000? Ҳа. Инам арзонда, ин кам, ин пул жалко не. Хо. Аммо шумо омада қиммат че гӯед? Қимматтар Пул жалко не, а? А, ин сифаташ зӯр бошад. Сахт қимматаш, а? Сахт қимматаш бошад. Ҳая. Кани ҳамин Барои шумо ҳай. Ҳаққони қиммат, ҳаққони зӯр. Шуд гап. Мегиред, а? Шуд, як ҷури Ҷурид, ман, ҷурид. Мебел маъқул мекунад шумо, мана ина бинед. О, ана, мана уже гапи дига. Сифаташ ҳам бинед худаш. Ин уже наз буд. Тоза де. Ин чанд пул ин? Ин 70,000 ака. 70,000? Ҳа. Инам чӣ не, арзон. Не, ака шумо нафаҳмидед. 70,000 ҳама мебел не. Ҳа. 70,000 якта стулаш. Ҳа, якта стулаш бу? Ҳар якташ намехел. Ҳа, 70,000. Ҳа. Ай чӣ не? Обрӯятон бу мувофиқ мешавад. Дин пул Не жалко ман пул. Жалко. Тӯре. Фарқаш нест. Абе ми главный сифат бошад. Шумо ми анҷоми нигоҳ кунед баҳо диде ман де. Ман худаш ми тенниска медонед не? Ман аз Дубай харидагӣ. Аз Дубай? $1000. Ман як қадда бинем, материалчи бинем. Досуд чӣ? Уже фаҳм досудам. Э шиме досуд не шимчи необычный не худаш. Ина ман Турция харидагӣ рафтам. Турция? $800 гуфт. Ман ин пул $1000 гуфтам. Ман чивиёшки додам. Пул ҳаққони калон будаст. Пул калон, кавш бин, кавш уже худатон баҳо метед. Ман шу дарши гуфтанам ҳам дар кор дигисан. Ина як будагисан 700-800 доллар будагисан. 700-800 не, 1.5 ҳазор. 1.5 ҳазор? Худаш рам мерад баъзан. Ганда чизи қимат мехӯрдида. Пул жалко не, главное качество бошад. Сифаташ бошад. Ҳамин барои шумо набошад, акун конкрет шу наз бошад. Ина дида мебурам. Баха? Қалай ошно? Сиз нозми, дурустми? Assalomu alaykum. Шумо дурустми, нозми? Шиносми? Сен мебел гуфтосими? Ҳа, мебело мено гуфтам. Ҳа, шумо нозми акун? Ман панҷшанбе савдо мекунам магазинам вай. Ана якта худам ту креслоча гирам магазинма гуфтам, аммо ундан ина дидам она ту дурустми? О, анҷомчаи пӯшти гашти ку зебдаст ку. Ин ганде дини рафта а магазинам 200 сомон ба ҳам футболка гирифт, ҳам шин гирифт, ҳам кавш гирифт. Ана анҷомошон амази шумо гирифтам. Ҳа, ман панҷшанбе савдо мекунам дека. Ҳозир гуфтосим дар панҷшанбе харидам ҳамаша. Ҳа, мебел харидосим ошно? Ҳа, усталои бенам гуфтам. Малаш, ман вақтам танг, ҳа. Мана якта o'zi креслоча гирифтам. Ха, ҳа. Малаш ако, барори кор. Мала, ха. Малаш. Шон аз мекун. Дуруст. Қимат будааст анҷомотонамда. Шумо вай меко ё стол стули қимат нею як датин понсти кӯрпача мегирид ме? Болиштошки? Болиштошки мерид, ошнотон савдогар ку ёфта метавонам. Шуд, ман баям дида бурам. Майлаш. Мебиям бо, Хоб, майлаш. Мебахшидам? Майлаш. Хоб, узр, майлаш. Пула жилет накунед пула. Хоб, ака. Анна бидам, она сразу же мерам. Аслом чи? Шумо нозин? Ин мошинчитон ки зӯр дасу сал чиркин шудааст. Як кишта монам-ми? Фарқаш не. Шуд гап нест, 5 минут чи? Гуфтам Балончо шанси омдам. Ҳа, ҳам ту вай мекунам, ту мерам тамом. Ту капризинчи накун, де? Ман ту детсадат ва зе грантиям ту мери. Сникерс ми, зе, M&M's ми. Буче? Буче, мошинтон шуда шудам. Не бин, ялаққас кадос. Нас кади, чипс? Е? Чипси чӣ хелаш? Буче? Ҳа. Вай ми? Ҳаққи хизмати метидми? Кадом ҳаққи хизмат? Пул, пул, пуле. Пулаша соҳибаш диҳад, ако, ман укома садик будосям. Ҷу, кадом Соҳибаш ким? О, буче? Э, соҳибаш ким? Соҳибаш ку ким бошад? Ҳаво хунук шудааст, тез биёд де. Ако мошин шуда монами? То омдиришон. Соат чанд шуд? Озанакам гузарондан ку? Занак! Занак! Ин малатокам ин дасташ чӯбилиши гирам, мехи резини мен оранжевиши гирам, ина бин. Ҳардуш якта чиз, ягонча гири тез бурафтӣ? Ҳа? Феълатон омадми? Чӣ хел будааст? Мана бозорма бурда якта анҷоми женский хирдам буд, 3 соат кашол кир мегарди ку сурхши гирам, сафедши гирам гуфта. Тоқат мекунӣ акун. Ҳозир баъд инҷа рафта атёрка мегирим, дрел мегирим, ҳам мебарим, вибр кунам дар кор. Е? Акун 2 соат шуд бозор бом дигамда. Ҳозир мебиям. Ресноҷон, хайра. Я, это саросима омдоси. Ресноҷон. Тапочка ки омдиби? Ки кор тапши биё? Бечора туфлит набуд мегӯӣ гирон медодам. Главное тапочка не. Главное арис ба вақт. Ма, ҳамҷана, ясичон. Майра. Тапочка ки омдас кор. Хотя тӯғри мекунад. Самое главное корме. Арис ба вақт омдим ку шуд. Е, ассалому алайкум, духтари наз. Аяк шинос шавем охе? Гӯш кунед, надо парням ту браве. Парнятон ҳай? Ҳай, чо кадааст? Мана манам гуфтосигим неку, ман бизнесмен, пулам мул, мани мерс джип ани ман, центри шаҳранда дутта квартирам ай, хайрухуманда дачам ай, гуфтосигим неку ман. Чока, чуя гира косид, ман хафа кадам ме. Чокат. Парням ҳозир худаш парофт мана. Э, ҷудо шудтон ме? Ҳозир. Ҳеҷ кор намекунад, зиқ мешавед, ҷуни да боғи чағзинем, ҳамаш кор мешавад. Ҳозир, ҳозир. Ҳозир. Духтур омдидми? Биёед. Скор ҷелстон мекун? Ҳа, скор ҷелстон. Кани касал? Инҷа шиниде бо. Инҷа шиниде бош. Инҷа шиниде бо. Касал кани касал? Касала чо мекунед? Мана касал. Мана зеҷи аздид? Ин касал инна бин. Ин чӣ касал ин? Ман занам врач, духтур шумо боем. Имшаб пост будаст гӯед. Ҳамба ин ман на ужин куҷоме, на амҷом меёфтосиам, на авқот кардагими неми намедонам. Нависта монда, хариданико часпонда рафтасина. Хонда натавонистам, скори ҷеғ ки хонда тид. Шуни хати врача врач мефаҳмад ку. Ҳама чизои дактори шумо нависта монда рафтианде. Хонда тид? Кини якума зинистаги. Ҳама анҷомон шушта газмол када, ҷеонча дуюм полка мондаги. Анҷоми хонам, ҳа? Дуюмаш мана картошка зирбон, дурни сковородканда дуюм полки кухнянда бас. Инаш зин, колбаси бурда мондаги, агар сер нашуд, дурни холодильниканда. Агар хоҳед компотай, чорум полки кухнянда. Ҳама чизотон мана аниқ 100%. Шуд, шуд, раҳмати калон духтур. Ин панҷумаш ки киси духтури 50 сом сони андоза кира хондаги шумо. Не охир. Шумо хонуме. Не охир. Хазиқ када нашуд, 50 сом кор нафтид. Чу ту зиқ? Чока? Ҳарби повестка омад ку. Ҳарби мерафтаям, би числои дидосиам. О, зӯр ку. Кал меши. Мӯёд ба қоштим бро. Пагоҳ меспурам. Хуб, хуб, пагоҳ 100%, 100%. Шуд, шуд. Шуд, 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 мана мана пагоҳ меспурам. Тинҷими чока? Даристоса буд. Кредитни экспертам. Вақти пагаши нуштасам пула супурид бевақт шудофта яхе телефон мекунад. О, зӯр ку. Зато туям яккас дакор. Телефон куписта меиста. Ҳа, ошно, чӯ бо насред нест? Мошинам бурда задам. О, зӯр ку. Ако қати адом пишкон мегардем. Мегӯӣ не, тамом гап бадо. Хай. Тинҷими ошно чока? Девушкам буд ку Наргиз. Ҳа. Ҳамози ҷанг кардам, мана парофта бурафт адо. О, зӯр ку. Как раз ман маъқул буд. Номераш чанд буд? Ту худ бурафти ку гап назадам ба. Семишки тиям ошно? Биё. Ҳа, Наргиз, чӣ хел? Маъқул шудми тор? Олми ширниёт зӯр будасан тортош. Рафаэлаш ба миза будаст ку. Ин ту зе будомаш? Соблазн. Соблазн. О, номошам зӯр будаст. Ами Наргиз, ман якум бор ти дидам ку. Ами ду машку даромдост титанда, как будто ами нур даромада ку. Ами сразу дидаму. Раҳмат ошно. Ҳа, ондими? Ҳа, расо дадам. Кутиб бошам, берин гандиқман. Раҳмат. Шумо дурустми? Мон доштаме. Бувам сидани бевақт намон духтар напояд буд. Ҳама ошно фурсатамда мебахшид. Ҷош баомдагӣ будай? Ношткова даромдан? Ҳа, шуд. Ҳам мақсуд даромада калбта нур даромада ку. Офтоб баромадагӣ бошад, хеле хушрӯ даромада. Ман сразу шумо маъқул кардам. Ядам нафсим рост кунам айлаш не? Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.